салом ба ҳама мухлисони ММА. дар ин канал мо ба шумо беҳтарин видеоҳоро аз ҷаҳони ММА пешкаш мекунем. дар видео лайк гузошта дар канал обуна шавед ва мо видеои имрӯзаамонро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад, ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм канал дар зери комментария ҳаст. дирӯз дар шаҳри Алмато мусобиқаи SX 92 баргузор шуд, ки дар он се варзишгари тоҷик рақобат карданд. ҳоло бошад натиҷаи онҳоро кӯту ҳакак пешкашатон мекунем. мутаассифона дар ин турнир Муҳиддин Холов бо қарори якдилонаи доварон аз Чермен Гобаев шикаст хӯрд. Беҳрӯз Зуҳуров бошад бо Мурад Магомедов рӯбарӯ шуд. ин муҳориба низ то охири 3 раунд идома кард. бо сабки пурқувват ва зарбаҳои дақиқ Беҳрӯз бо қарори якдилонаи доварон пирӯз гардид. Азам Ғафуров низ бар зидди Михитар Барсегян 3 раунд пурра ҷангид. рақобат пуршиддат буд ва Азам бо устуворӣ ва техникаи худ ғалабаро ба даст овард. доварон бо қарори якдилона ғолибиятро ба ӯ доданд. яке аз варзишгарони номдори тоҷик Муҳаммад Наимов расми онҳоро дар инстаграмаш гузошта навиштааст: муборак шавад бародаро, мо низ онҳоро таблиғ мекунем. бояд гуфт, ки ду пирӯзӣ пайдарпайи варзишгарони тоҷик дар як шаб ин воқеан ифтихори бузург барои мо аст. Элиот Топурия, чемпиони UFC дар вазни сабук, пас аз пирӯзии Теренс Кроуфорд бар Саул Канело Алверс бо як паёми шадид ба ӯ посух дод. Топурия дар шабакаи иҷтимоӣ навишт: Теренс, вақте омода шудӣ, ман туро дар ринг мерақсонам ва боз як раунд барои Канело пас аз ӯ мегузорам. ин паём вокуниши зиёдеро ба вуҷуд овард. Топурия, ки дар ММА як варзишгари ботаҷриба аст, бо ин изҳороти худ мехоҳад, ки ба ҷаҳони бокси касбӣ ворид шавад. вале Теренс Кроуфорд, чемпион, бо ханда ба ин изҳорот вокуниш нишон дод, ки эҳтимол онро ҷиддӣ намегирад. ҳоло савол ин аст: оё мо шоҳиди як муҳорибаи ғайриоддӣ байни як чемпион дар ММА ва боксер хоҳем буд? фикриятонро ҳатман дар комментария нависед. Нурулло Алиев, аввалин варзишгари тоҷик, ки бо UFC шартнома бастааст, ҳоло дар Амрико дар лагери тайёрӣ қарор дорад. ӯ зери роҳбарии мураббии худ ба таври ҷиддӣ машқ мекунад ва тамоми техника ва стратегияҳои ҷангро такмил дода истодааст. муҳорибаи оянда метавонад дар моҳи октябр баргузор шавад ва ҳадафи Алиев ворид шудан ба топ 15 UFC мебошад. дар дебюти худ моҳи феврали соли 2023 Рафаэл Алвесро шикаст дод ва моҳи январи имсол бошад Ҷу Солесикро низ шикаст дод. рекорди ӯ айни ҳол ба 10-0 баробар аст. Нурулло бо омодагии шадид ва техникаи баланд худро барои ҷангҳои бузурги оянда тайёр мекунад, ки мо ба ӯ омодагии хубро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ.